нозироти андоз дар шаҳри Исфара дар ғановат бахшидани хазинаи мамлакат, таҳкими пояҳои истиқлолияти давлатӣ ва мусоидат ба рушду равнақи соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёт ба туфайли фаъолияти пурсамар ва иҷрои босифати рисолати касбӣ саҳми шоён мегузорад. давоми 3 моҳаи аввали соли ҷорӣ дар Исфара нақшаи қисми даромади бюҷети маҳаллӣ ба андозаи 106% таъмин гардида, ба ҷои 38 миллиону 358 ҳазор сомонӣ нақшаи пешбинӣ гардида, ба бюҷет 40 миллиону 454 ҳазор сомонӣ ворид гардидааст, ки нисбат ба нақшаи пешбинишуда 2 миллиону 96 ҳазор сомонӣ кам ва нисбати маблағҳои дар ҳамин давраи соли гузашта ҷамъоварӣ гардида ба маблағи 4 миллиону 700 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. нақшаи қисми даромади бюҷети давлатӣ 102% таъмин гардида, ба ҷои 31 миллиону 261 ҳазор сомонӣ нақшаи пешбинӣ гардида ба бюҷет 32 миллиону 5 ҳазор сомонӣ ворид гардидааст, ки нисбат ба нишондоди ҳамин давраи соли гузашта ба миқдори 4 миллиону 926 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. дар зарфи 3 моҳи соли 2021 бошад нақшаи андозҳои иҷтимоии соҳаҳои ғайрибюҷетӣ ба миқдори умумии 8 миллиону 449 ҳазор сомонӣ ё худ ба андозаи 119% нақша андозу даромадҳо ҷамъоварӣ карда шуданд. афзоиши ҳаҷми воридоти андозҳо ба бюҷети шаҳр омили асосии пешравии тамоми бахшҳои иқтисодиёту иҷтимоиёт ва кафили пардохти саривақтии музди меҳнати кормандони соҳаи маорифу тандурустӣ, фарҳанг ва нафақаву кӯмакпулиҳо маҳсуб мешаванд. натиҷаи маъракаи умури созандагиву бунёдкорие ки солҳои охир бо дастуру супоришҳои президенти мамлакат аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ шурӯъ шудааст, аз бисёр ҷиҳат аз сатҳу сифати фаъолияти кормандони нозироти андоз вобастагӣ дорад. ҳайати нозироти андозро метавон аз тиҳои нерӯманди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ дар самти саҳлгардонии муаммову мушкилоти иҷтимоиву иқтисодӣ ва вусъат бахшидани корҳои ободонӣ арзёбӣ намуд. ҳамасола санаи 4 май дар қаламрави кишвар рӯзи кормандони мақомоти андози ҷумҳурии Тоҷикистон бо тантана таҷлил карда мешавад. дар ин радиф дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр бо иштироки кормандону собиқадорони мақомоти андоз, раёсати молия, роҳбарони корхонаву муассисаҳо ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. муовини раиси шаҳр Ҷаъфархоҷа Ҳайдарзода бо баробари муборакбодии самимонии собиқадорону кормандони мақомоти андоз аз ҷумла зикр намуд, ки дар замони соҳибистиқлолӣ ватани азизамон зери роҳбариву раҳнамоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақомоти андози кишвар ба ниҳоди пуриқтидору нерӯманд мубаддал гардида, кормандони он пайваста баҳри ғанӣ гардондани бюҷети давлат ки ба рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар нигаронда шудааст, ҳиссаи арзишманди худро гузошта истоданд. дар раванди ҷамъомад ба як қадор кормандони фаъоли нозироти андоз дар шаҳри Исфара ва андозсупорандагони фаъол сипосномаҳои раиси шаҳри Исфара супорида шуданд.